ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар поёни корвон маҳаллаи гулпарварда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф худи бозори корвон, аз ин тараф бошад пости чимтепа, шоҳорҳои душанбе, бохтар. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва хонаи фурӯшимон рост ман ҳамин дарвоза. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ дар умум иборат аз 5 сотиқ замин мебошад. замини чоркунҷа аст дӯстони азиз, бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ҳуҷҷатҳояш ҳамаш 100%, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед дӯстони азиз, ҳамаш меистад, хонара мехаред, медуред ва зиндагӣ мекунед. дар умум иборат аз 2 бинои истиқоматӣ ва 5 дар хонаву дегдонхона, ошхона, 2 ҳоҷатхона ву ҳамом ва тақхона мебошад дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо бинои иловагӣ, дар ин бино якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона ву ҳамом ва дегдонхона. ин бошад бинои асосӣ дӯстони азиз. дар ин бино дар дохилаш боз 4 ҳуҷраи дигар аст. ошхона ҳасту, ҳоҷатхона ву ҳамом ва тагаш ба пуррагӣ ҳамаш тақхона мебошад. 11 ва 10 аст дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. навормона шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳоҷатхона ву ҳамон. ин бошад дегдонхона дӯстони азиз. ин бошад бинои асосӣ. фишори об баланд аст, чӣ хеле гуфтем, бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дохили бино дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, даромадгоҳ аст, роҳу рав мебошад. ин ошхона, ҳоҷатхона ву ҳамом ва боз 4 ҳуҷраи дигар. ошхона, боз якта дигар ҳоҷатхона ву ҳамом. дар ҳавлӣ 2 ҳоҷатхона ву ҳамом аст, якташ дохилӣ, якташ берун. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. хона чӣ хеле ки мебинед, бо таъмири зебо таъмин аст. ва ин бошад охирон, яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. ва ин бошад тақхона дӯстони азиз. таги бино ҳамаш ба пуррагӣ тақхона аст. 11 ва 10 мебошад. ва боз як чизи дигарро хотир расол мекунем. ҳам аз бари бино, ҳарду бар, ҳам аз қафояш боз ҷо ҳаст дӯстони азиз. тақрибан 1 метр ҷои холӣ ҳаст. сабти ҳавлӣ ба анҷом расид дӯстони азиз. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи ҳавлӣ бошад 1.5 миллион сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад
омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 927 145515 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид барори кор, худо нигаҳбон.